Understood. Сразу саволи дигаре. Ҳамин вақти Рамазон дар дастафка еда яъне хӯрок кашидан кор кунӣ мумкин аст ҳам? уламо мегӯянд ки мумкин нест мегӯянд. Барои чӣ? Далел аз куҷо? Далел он ки Аллоҳ таоло мегӯяд ки вала таавану алал исми вал удван. Шумо ба гуноҳ ёрӣ надиҳед. Дар моҳи мубораки Рамазон, дар рӯзи Рамазон, баъди дамидани субҳи содиқ то ғуруби офтоб хӯрдан ва нӯшидан барои мусулмонҳо ва ғайри мусулмонҳо мамнӯъ ҳаст. бояд нахӯрад ҳеҷ кас. вақте ки онҳое ки мехӯрад шумо ба вай хидмат мекунед, шумо ба гуноҳ ёрӣ кардед. лекин агар ҳамон одам донед ки мусофир ҳаст, масалан ба хонатон мусофир омад, мегӯяд ки шумо рӯзадор ҳастед ё не? ман рӯза надоштам аз сабаби мусофирим гуфт. барои вай таом тид гунаҳкор намешед. ё масалан ҳамсаратон одати моҳона дорад, рӯза надоштааст. ё масалан як модаркалоне доред ки бемор аст. рӯза барои вай иҷозат аст хӯрданаш, барои вай таом бурда диҳед иҷозат аст. лекин барои дигарҳо ки рӯза бароишон фарз аст, вақте ки шумо таом бурда медиҳед, шумо барои гуноҳ онҳоро ёрӣ додед. дар китоби ниҳоятулмуҳтоҷам омадааст ки вақад закара ани луламаи аннаҳум ҳарраму байъа аттаами лилкафири фи наҳари рамазон. ҳатто фурӯхтани таом ба шахси бедин дар рӯзи Рамазон ҳаром аст. Агар ҳам таома вай гираду ҳозир хӯрад, фурӯхтанаш гуфтан дар моҳи Рамазон ҳаром аст. бинобар ин дар моҳи Рамазон онҳое ки дар ошхонаю дар дастафка кор мекунедон, яъне ин чизҳои шумо бояд 11 моҳ пештар нақшаша кашид буд. ҳамин одамҳои бедин ҳам, бародарои азиз, дар як сол 12 моҳ кор намекунанд. 2 моҳ 3 моҳ мебаранд истироҳат меранд дигар кишварҳо, масалан барои ҷонашон, барои ҷисмашон. мо аз ду модда офарида шудем бародаро, моддаи заминӣ ва моддаи осмонӣ. мо аз ду унсур офарида шудем. қисми аввалаш ҷисмамон ки иборат аз гӯшту пӯсту устуғон аст. ино ҳама аз маводи элементҳои химиявӣ ҳаст. ина роҳаташам бо ҳамин чизо мешад, бо хӯрдану нӯшидану хоб кардану бо мисли худаш, масалан аз ҷинси худаш, бо ҳамсарашу. лекин рӯҳа мо ӯ ғизош аз ҷинси худаш аст, аз ҷинси осмонӣ ҳаст, маънавӣ ҳаст, бо қуръону суннату бо ибодати Аллоҳу бо шунидани суханашу бо ибодати ӯю ино ғизо мегирад. мо бояд хеле ки ба ҷисма мо оромӣ медиҳем, як истироҳат медиҳем, бояд ба рӯҳа мо ҳам истироҳат диҳем. дар як моҳи мубораки Рамазон мо ба рӯҳа мо ва ба ҷисма мо ҳам бояд мақсад чӣ диҳем, яъне оромӣ диҳем. бубинед мана мардуми ғайри мусулмон гоҳо дар фаслҳои тобистон 2 моҳ кор намекунанд. шумо ақаллан 1 моҳ кор накунед, кор кунед, бигузор ҳамин моҳи Рамазон ҳам кор кунед, лекин соаташа кам кунед. аз ҳисоби 11 моҳ шумо дар ғами Рамазонатон бошед, то ин ки дар моҳи Рамазон як камбудии динитонро ислоҳ кунед, як бо зану фарзандотон шабу рӯз ҳамнишаст шавед, дар саҳарӣ ҳамнишаст, падару модар, фарзандо, як суҳбатҳои хуб, дар вақти ифтор ҳамроҳ ҳамакаса меред намози таровеҳ, меред ҳамакаса эътикоф, зиёрати хешу табор, як таълими илм. як моҳи Рамазон камтар ба ҷонатон раҳм кунед. бинобар ин ғамашад 11 моҳ пештар хӯрдан лозим, не ин ки дар моҳи Рамазон омада дар айни Рамазон чикор кунам. бинобар ин бародарои азиз, ба ғами динатон хӯред. тани одамӣ шариф аст ба ҷони одамият. ин тан иқа аз паи тан нашавед. асос дар ин 2 қисме ки мо дорем рӯҳ аст. рӯҳ ки баромад дига шумо мебарам бо як либоси тунуки сафед бурда ба қабри хунуки торик бурда гур мекунам. ҳама иззати шумо, ҳама обрӯи шумо ба хотири ҳамон рӯҳатон аст, на ба хотири ин ҷисматон. бинобар ин маслиҳати рӯҳа аз маслиҳати ҷисм боло донед.
12 ساعت کار میکنیم، همش برای جسم است. برای روح چی؟ 1 ساعت همین درس به عذاب گوش میکنیم، غل زده و خواب رفته و از اینجا اگر مسجد میشد همه به آداب می نشست. حالی من باوری دارم که از همین 2000 آدم چقدر آدمو به احترام به دو زانو نشسته به آداب علم گرفته ایستاده است. اکثریت مردم شاید به پوش زدگی راحت کرده خواب کردیان. یعنی به قدر احترام انسان علم میگیرد. محمد ابن قاسم میگن که 25 سال در نزد محمد ابن ابراهیم دو زانو نشستم، دو زانو نشسته علم گرفتم. 25 سال تا وفات استادشان.